табобати ҳамаи намуди бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, аз он ҷумла остреохондрози сутунмуҳра, протрузияи сутунмуҳра, грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо, инчунин табобати бемориҳои мардона, простатит, дарди гурдаҳо ва бефарзандии мардона, табобати бемориҳои занона, кистаи бачадон, миомаи бачадон ва бефарзандии занона. табобат бо гиёҳҳои шифобахш гузаронида мешавад. суроға, шаҳри Екатеринбург. метавонед аз Федератсияи Россия ё аз Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. оиди қурби асъори имрӯза ба шумо маълумот метиҳем, чунки саволҳо аз ҷониби тамошобинон зиёд шудаган ва як хабари нава баҳри шумо пешниҳод мекунем. видеоро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед ва дар канал ҳатман обуна бишен. бисёри тамошобинои канали ман савол доданд ки оё ҳамин гап ҳақиқат дорад ки курси рубл ба сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба 300 сомон баробар мешавад. тамошобинони азиз, ин чиза ягон кас пешакӣ гуфтан наметавонад, яъне ки ҳаррӯза қурби асъор чӣ қадар ба сомонӣ дар бар мегирад рубл, бонки миллии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон мекунад ва баъдан дар ҳар банки ҷумҳурии Тоҷикистон курс фарқият дорад, 5 сом, 6 сом ё ки 3 сомон разница дорад. ва мутобиқи маълумоти бонки миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз қурби асъор рубл ба сомонӣ муқаррар шудагӣ. худтон медонед ки чандин вақтҳо пеш чӣ қадар паст шудагӣ буд ва якним моҳ, 2 моҳи ахир шид ки ҳамарӯза дар суръати баландшавӣ дар назар аст қурби асъор ва шояд ки ба 300 сомон ҳам бараса ва шояд ки нараса, вале ин чиза пешакӣ ҳеҷ кас гуфта наметавонад. ба ҳамин хотир ҳаррӯза шамо метавонем ки баҳри шумо пешниҳод кунем. як ахборот оиди нафароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. пешниҳоди сабукӣ дар имтиҳонот барои муҳоҷирон дар Федератсияи Россия. интизор меравад ки сабукиҳо дар имтиҳонот барои муҳоҷирон аз кишварҳое пешниҳод карда шаванд ки ба Русия низоми бераводӣ доранд. дар Русия пешниҳод шудааст ки теъдоди имтиҳоноти ҳатмӣ барои муҳоҷирон муваққатан ихтисор карда шавад. ташаббускории ин пешниҳод вазорати маориф ва илми Русия мебошад. ин ниҳод тарҳеро пешниҳод кардааст ки шумораи имтиҳоноти ҳатмӣ барои муҳоҷирон аз кишварҳои бидуни раводид кам гарданд. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.